ба саҳифаи ситораи шабакаи иҷтимоӣ овозхон ва блогер Абдурозиқ дар давоми як шабона рӯз 12000 нафар обуна шуданд ва ӯ дар миёни овозхонҳои тоҷик дуюмин миллионер дар Инстаграм гардид. Дар ин бора Абдурозиқ дар саҳифаи Инстаграмаш хабар дода ба дӯстони маҷозиаш изҳори сипос кард. Алҳамдулиллоҳ, имрӯз мо 1 миллион шудем. Барои ҳамаш раҳмат. Сипос ки маро ҳамроҳӣ мекунед ва ҳама вақт дастгириам менамоед, навиштааст сароянда дар зери аксе ки ҳамроҳӣ бар он продюсераш нашр кардааст. Ёдовар мешавем ки чанд рӯз пеш овозхони саршиноси кишвар Шабнами Сурайё ҳам аз ҷиҳати доштани обуначиён дар Инстаграм миллионер шуда буд. Бо ҳамин тартиб метавон гуфт ки дар сегменти тоҷикии Инстаграм 5 овозхони аз ҳама зиёд дорои обуначӣ инҳо мебошанд. Дар ҷои якум Шабнами Сурайё 1 миллион, ҷои дуюмро Абдурозиқ бо 1 миллион обуначӣ гирифтааст. Ҷои сеюм Насиби Зулайхо Маҳмадшоева гардидааст ки ӯ 934 000 обуначӣ дорад. Меҳрнигори Рустам бошад бо доштани 794 000 обуначӣ дар ҷои чорум қарор дорад. дар ҷои панҷум Фарзонаи Хуршед бо 657 000 обуначӣ қарор дорад.